269 000 сомонӣ духонагаи палнаценни фурӯшӣ, яъне ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. 55 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар шаҳри Турсунзода дар якум микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф Кохи Нур ва хонаи имрӯзамон дар Манҳамин Гардиш дар тарафи Аднастаронӣ ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо стадиони Талко Арена, клиникаи Ҳафиза, аз ин тараф беморхона ва дар қафои бино мактаби 86. хонаи фурӯшимон дар Манҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, духонагаи палнаценни пурра бо масоҳати умумии 55 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. стяжкаи пол, монтажи барқ, шкатур ҳамаш кардагӣ. хона бо ғишти пухта сохта шудааст ва трезаҳояш дӯстони азиз тарафи роҳ ва тарафи стадиони Талко Арена нигоҳ мекунад. нархи хона бошад 269 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Дом TJ на дар нархгузории хона, на дар сатҳу сифати сохтмон умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. омада аз пеши дида, баъд аз он бо соҳиби хона маслиҳат кунед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба канали Дом TJ муроҷиат кунед. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм нависед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.